салом алейкум дӯстои азиз. Албатта мо имсол низ омадем ба тамошои кӯҳҳои сарбафлоки зодгоҳ. имсол мо интихоб кардем хиргаҳсангро, яъне ки инҷо хиргаҳсанг аст, хиргаҳсанги якум, дуввум ва ҳатто севум. мо интихоб кардем ҳамин хиргаҳсанги аз ҳама поёнро ки ҳамин гуна табиати зебо дорад ва дар инҷо як дарёи хеле шаффоф мегзарад. мо ба он хотир инҷоро интихоб кардем ки дар ҳамин мавзеъ аниқтараш дар анамин назди хиргаҳсангҳо, сангҳои бузург, яъне модари ман солиёни зиёд яъне ки каппа доштанд. Каппа ба маънои ҳамон хайма мегӯянд ва ҳамзамон чодар низ мегӯянд. Инҷо мезаданд ва говҳои мардумро меҷӯшиданд ва аз он рӯған, шир ва ҳар гуна чизҳои шираворӣ ки аз шир тавлид мешуд омода мекарданд ва ба дасти соҳибони говҳо месупорданд. инҷо солиёни зиёд модари шодравони ман нишаста буданд, ҳамроҳи падарам ки падарам подабон буданд. акнун дӯстои азиз, мо яъне ки ба истилоҳ қӯши худро дар ҳамин ҷо партофтем. ҳоло каме парешон аст. албатта мехоҳем ки пас аз ҷамъоварӣ кардан ва пас аз пухтани хӯрок ки мана инҷо аллакай ба омодагии оши палов ҳастанд, дар болои анамун санг нишаста хӯрокро бихӯрем дар лави дарё. Ва албатта аз Амриддин ва Мамнунҷон хоҳиш мекунем харбузу тарбузро ба даруни дарё монанд, то ки каме сард бошад ва лазизтар бошад. ба даруни дарё гузоред. оҳиста офарин ҳамин гуна. Мамнунҷон, мо хоб анакнун дӯстои азиз, пас аз пухтани хӯрок, хоб онҷо аллобаш хеле баланд аст, дар ҳамин зебоӣ ва дар рӯи ҳамин санг, дар рӯи ҳамин санги бузург мо ҳатман яъне ки хӯрокро пас аз омода шудан тановул мекунем. бубинед чӣ қадар ҷои зебо аст ва ин санг то 10 нафар 12 нафарро мебарад ва ҳатман мо дар лаби ҳамин дарё, дар рӯи ҳамин санг хӯрокро хоҳем хӯрд ва барои шумо ҳатман бозам навор хоҳем гирифт. дӯстои азиз, мана айни замон гӯшт дар деги мо меҷӯшад ва инҷо сабзӣ низ омода аст ва таббохи мо намедонам то чӣ андоза метавонанд ошро барои мо дар сатҳи баланд пазанд, вале ба ҳар ҳол умедворем ки бипазанд. Ташаккур мекунам.
بازی داره. دوستان عزیز به خاطر که آش با لذت‌تر آید من باید گفتنم دارم. بخشم آماده بشد به نزدیکی ها. دلبر فتحالله زاده عین زمان برنج آش را انداختند و امیدواریم که پس از چند لحظه این آش ما آماده می شود و خوش به حال هم کودکا که در آنجا میکنند. البته نه خستگی میگویند نه درماندگی میگویند، همه میگویند بازی کار میگردند. آش ما آماده است و البته آنجا ما دسترخوان می آرایند و اینچنین چای ما نیز بهتر آماده می شود و ما حتما در لبی هم دریاچه صاف و زلال و بیغبار خواهیم خورد. گیر بیا بچه هاشا. عزیز اینک ما آغاز میکنیم شیطان مرحمت و آش. اینجا ما امردین خربوز هم بیارید بچه ها. بیا اینجا ما Hey, you know I'm gonna get that.